ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. менеҷери Ислам Махачев Ризван Магомедов тасдиқ кард ки Махачев муҳорибаи навбатии худро рӯзи 18 январ мегузаронад ва ҳамчунин ӯ қайд кард ки дар кунҷи ислам Ҳабиб мебарояд. ҳоло шартнома имзо шудагӣ нест. ҳозирашда барои саҳнаи 18 январ омода шуда истодаем. ба мо саҳнаи муҳорибаро гуфтанд, мо бошад қабул кардем. лекин оиди рақиб ҳеҷ чиз нагуфтанд ва ягон чиз пешниҳод кардагӣ нестанд. бо эҳтимоли калон рақиб Арман Царукян мешавад. дар ин муҳориба Ҳабиб дар кунҷи ислам ҳузур мекунад, гуфтааст Ризван. ва дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон ҳам Ислам Махачев ва ҳам Арман Царукян тамринҳои худро оғоз карданд ва намояндагони UFC ба ҳардуяшон саҳнаи муҳориба 18 январро пешниҳод карданд. аз ин ҷо гуфта мешавад ки мо шуморо аниқ реванш байни Махачев ва Царукян рӯзи 18 январ дар турнири UFC 311 интизор аст. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Майкл Чендлер оиди дуюм мағлубияти худ дар муҳориба зидди Чарлз Оливера фикрашро баён кард. ма аз баромади худ қаноатманд нестам. ба худ аз 10 балл 2 балл медиҳам. бо суханҳо гуфта наметавонам ки чӣ қадар ин баромади бад буд. чӣ гуна ма ин муҳорибаро медидам ва чӣ гуна ин муҳориба баъди якум раунд тағйир ёфт. фарқияти калон буд. фикр мекунам ки дар 10 муҳориба зидди Оливера ма дар 9 тоаш ғолиб мешам. албатта дар 2 муҳориба зидди ӯ ма 2 маротиба аллакай шикаст хӯрдагиам. барои ҳамин медонам ки ин суханҳои ман барои одамон хандаовар менамояд, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон, ин суханҳои Чендлер ки мегӯяд ки аз 10 муҳориба зидди Оливера дар 9 тоаш ғолиб мешавад, каме ноэҳтиромӣ нисбати Чарлз Оливера аст, чунки аз 2 муҳориба ӯ дар ҳар дуяш зидди Оливера шикаст хӯрдааст. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, варзигари бебохти тоҷик Доробшо Наботовро рӯзи 14 декабр муҳориба зидди варзигари бразилӣ Матеус Камилио интизор аст. ва ҳозир мо барои шумо як факти аҷибро пешниҳод мекунем ки ҳеҷ кас гуфтагӣ нест. Матеус Камилио варзигари бразилӣ аст, аммо чанд соли охир ӯ дар амрико зиндагӣ ва тамрин мекунад. ва дӯстон, ӯ бо ҳамроҳии варзигари маъруфи тоҷик Муҳаммад Наимов дӯст аст ва якҷоя тамрин карданд. худи Матеус ана ҳамин аксро бо ҳамроҳии Муҳаммад Наимов нашр карда чунин суханҳо навишт. ин тамринро ба ёд овардам ки бо дӯсти худ Муҳаммад Наимов гузаронида будам. бо ту тамрин кардан доимо хуш аст, навиштааст Камилио. бояд қайд кард ки муҳорибаи Матеус зидди Доробшо дар вазни сабук мегузарад. Наимов бошад ҷангори вазни ним сабук аст. муҳорибаи Камилио ва Наботов рӯзи 14 декабр дар Корея дар турнири Зомби Fight Night мегузарад. ана худи Муҳаммад Наимовро бошад муҳориба зидди Каан Офли рӯзи 1 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ интизор аст. мо ба Муҳаммад ва Доробшо омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаҳои дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.